ба иштирокчиён 210 варақаи иттилооти дастрас гардад. Як мансабдори баландпояро дар шаҳри Гулистон дастгир карданд. Ойбек Обидзода ба тасарруфи қариб 13 миллион сомонӣ пули буҷа гумонзад аст. боздошти ӯ 2 моҳ пеш сурат гирифта, мақомот нав ба хабарнигорон ҷузъиёт доданд. раиси идораи зидди фасод дар вилояти Суғд гуфт, алайҳи Ойбек Обидзода бо 4 банди қонун парванда боз карданд. Номбурда дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. Хай муллати парвандаи ҷиноятӣ 2 моҳ аст. Дар ҳолати истисноие ки санҷиши иловагиро талаб мекунанд, бо тамдид карда мешавад. Мо оло парвандаи ҷиноятиро тамдид кардем, бо муллат дорад 2 моҳ. муллат 2 моҳаш ҳастай мебинем, месанҷем, кӯшиш мекунем ки маблағи давлат пурра ба давлат барқарор карда шавад. Маблағи қисми зиёдаш маблағ то ин ҷониба барқарор карда шудааст, қисми дигараш мондааст. Ман фикр мекунам дар рӯзҳои наздик маблағҳо пурра ба буҷаи давлат барқарор карда мешавад. мавқеи боздоштшуда ё наздикону вакили мудофиаш ба иттиҳом дастрас нест. ба иттилои расмӣ ки тасдиқаш феълан аз манобеи мустақил имконпазир нест, Ойбек Обидзода гӯё то ин дам 9 миллион сомонӣ пули буҷаро ба давлат бозгардондааст. Илҳом Пӯлодзода, шаҳрдори Гулистон, дар як нишасти хабарӣ дар моҳи июли имсол будани чунин мушкилро тасдиқ кард. ки дар куҷо кор ҳаст, камбудӣ ҳаст. он камбудиҳое ки аз тарафи агентӣ дарёфт карда шуд, аз тарафи шахсони масъул, мисол вай муассисаи хусусӣ бошад, дигар ки бошад, барқароркуниҳо шудагӣ, барқароркуниҳо рафта истодааст ва он шахсони масъуле ки ба ҳамин корҳо роҳ додагӣ аз тарафи худи агентӣ ба ҷавобгарӣ кашида шудагӣ мавриди тафтиши пешакӣ қарор дорад. дар 6 моҳи аввали имсол ин танҳо мавриди азхудкунии пули буҷа дар минтақаҳои вилояти Суғд набудааст. дар идораи мубориза бо фасоди молӣ дар вилояти Суғд гуфтанд, чандин мавриди дигарро дар шаҳрҳои Конибодому, Исфараву Хуҷанд ва ноҳияҳои дигар сабт карда, сабабгоронро ба ҷавобгарӣ кашиданд. бори аввал нест ки баъзе аз мансабдорон дар Тоҷикистон ба ришвагирӣ ва қаллобиву тасарруфи пули буҷа дар Тоҷикистон дастгир мешаванд. исматулло Абдуллозода, раиси пешини фурудгоҳи байнулмилалии Душанбе, ки бо гумони азхудкунии садҳо миллион сомонии буҷа дастгир шуда буд, пурра аз ҷавобгарӣ озод гаштааст. аз ин пеш додгоҳи шаҳри Душанбе 5 мансабдори дигари фурудгоҳи байналмилалии пойтахтро, ки бо айни иттиҳом дастгир шуда буданд, баъди пардохти ҷарима озод кард. раҳоии онҳо баҳсҳоеро дар ҷомеаи Тоҷикистон аз ҷумла миёни корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ ба миён овард. бархе онро иҷрои одилонаи қонун ва баъзеи дигар бесобиқа ва зидди усули адлия номиданд. ҳоло нигоҳҳо ба қазияи Ойбек Обидзода нигаронда шудааст, ки бо чӣ ба поён хоҳад расид. парвандае ки ба 13 миллион сомонӣ муодили тақрибан 1.5 миллион доллар пули буҷа пайванд дорад. фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.